Хайзанак ҷон парвоз дорум хита эҳтиёт кун ки тоқативу фарзандома дорум да ҳаётум ма ғарибӣ мерам ки як мадӣ кунум муҳтоҷи касе нашем да ҳаёт ма хуб кунум зиқ наша ҳару зангит мезанам ма ай Россия медонам ёд мекунӣ шашмо пас миём насиб як соати дига монд барои палёта намехом ай бара дур бирам не ки и ҳаётай ҷои кор стройка дахини ки як нашам ба хотири зану фарзандам тоқат мекунам ҳамаша миён ма сахт мебандам кор мекунам ба сари хам то ки пеши зану фарзанд бирам ба сари баланд 8 соат кор дар як рӯз тамом бад интернет ютуб ба ёди тоҷикистон чӣ гап бошад да ватан яке дидим ҳарфера бо марди бегона хафидиян зани касера як минут без безани нозанинум интизор набудим тира дай видео бубинум чӣ баачком рехтестай дастом ларзидестай ехидо бугу ховай и ҳақиқат нестай хевар дорум сарма чашмом хира шида ячка заним ба ихе набуд ба яки бера ашкат кулкадак чашмома ашкои рехтагим ёки нав биношидум баде чашми кортади нафаҳмидум зиндагӣ доштам орхати ма як мадӣ кадани будум ту як мамнон кадӣ нафаҳмидум ма фикр када гапома ма иҷада мирум ма музиқ намешавад тамоман уна мекада ёд ғайри ма дошта ёр и корта тоқа ма нефаҳмид 700 000 ма чӣ хебар бигардим ба и ҳолум ба ватан ба и кори кадагит ки тира мега аҳсан ҳароми ношикртай чӣ кам будӣ дошти гапота тори сар мекам обрӯма зери пок зошти агар ма бар бигардим бовари 50% қасди ҷони ту мекунам бад ай блогерист чақа фойда диди ту гап за бародар хидматоқа мегуфти су медодим 10 баробар не ки дар кор набуд чӣ коре карди ҳози ихе кор намезеба да марди тоҷик